Чува дигарои дадеш ихене. Ҷӯрон барин начукам. Ҷӯрон барин нанӯшам. Ҷӯрон барин ту сея кӯча нагардам. Чува дигарои дадеш на, дигарои мана дадем ганда. Не ба хона биёмам мана ҷамъ кунам. Гуфтем ман ёшигем ба. Гуфтем. Чува ҳозир намагӣ? Дада? Чува мана ҷамъ накайсед? Ман ҳоли ёш бачаку. Ман хона бевақт сед. Чува ҷамъ накайсед? Чува? Вақташма? Мана эн ганда дадаем мукутам.